Духтарони ин замона беҳад нозуку ношукрбанда ҳастанд. Аз пушти як гап, як нигоҳи безеб, як нофаҳмӣ қаҳр карда давида ба хонаи модарашон қаҳр мераванд ва дар байни оилаҳо душманӣ месозанд. Шумо бо шавҳаратон оштӣ мешаведу, лекин оилаҳои шумо бо нафрат ба якдигар нигоҳ мекунанд. Бовар кунед, он одатҳои рӯзғор, тартиботи хона ва шӯхиҳое, ки дар оилаи шавҳаратон ҳаст, барои модару апаи шумо бегона ҳастанд. Аз ҳамин сабаб шарт нест, ки ҳамаи чизҳоро нақл карда диҳед. Ҳатто барои худи шумо солҳои аввал ҳама чиз бегона метобад, лекин баъд аз фарзанддор шудан, мушкилиҳоро паси сар кардан, шумо низ ҳамаи одатҳои хонаи навро ба куллӣ қабул мекунед. Ва аз ҳама чизи муҳим, сари вақт чӣ мушкилие ки пайдо мешавад, ҳал кунед ва фикри худро нотарсида баён кунед. Ҳаракат кунед, ки бе ёрии шахсҳои сеюм ҳамаро тинч карданро ёд гиред ва албатта ростгӯ бошед. Дар ин ҳолат шуморо ҳурмату қадрдонӣ мекунанд. Фикрҳои худро дар зери ин навор нависед. То боздид.